Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. Дар ин навор якчанд мошинои гуфтагӣ шуморо омода кардем аз мошинбозори Душанбе ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед, фикротона дар комментария бинависонед ва насиб кардагӣ бошад бо рӯзи якшанбе ҳам мошинҳои гуфтагии шуморо сиёмка мекунем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Дастгириро фаромӯш накунед, дар навор яктаи лайка бигзоред. ба шумо тамошои хуб ва хоҳон ҳастем. Саломат бошед. Мерседес Сечка 2000 сола, объёми ДВ8 қати, автомат D+. 4 та баллон навай тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешавад, номро яка ҳаст. ҳуҷҷат таъинровкаш нав кардагии бензини холӣ. Умуман газа дидагӣ нест. ҳозир як салон шумо мегирем, тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешавад, номро яка ҳаст, мемонам. Қайтон номлаи хубам мекунем. ҳозир як салон шумо мегирем. Автомат бародаро. Печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. Тамоми навотош ҳаст. Лукам дора бародаро. Самбуферои пой дави задагӣ. ҳозир як тараф ҳам мегиремаш, тамошо кунед. бигири уишка кам мекунем фаҳмам. ҳолати хуби хуш. Байра чандиш купи яка? 95 бо арзон мешад. 95000 бо муомилаам дора. Номро тамегӯ яка? 5-1-20-20. Занг зане қайтон муомила мекунад. Касоида ки Сечка дар кораи ҳолати хубаш бародаро. Ай бухтуна мебинен ҳолатча свечам хутон дестен. Хамер бародаро хуб някта состоянии хубаш тамошо кунед. 2012 сол, объёми 2.5 қати, баллонош навай, ҳуҷҷат таъинровкашам 1 сола. Касоида ки маъқул мешавад, номро яка ҳастай занзани қайтон номилаи хубам мекунад. ҳозир як салон шумо мегирем, тамошо кунед. Дарош электропакет, обогрев дора, мультирул, коробкаш механикай. Омай навортош кор мекунем. ҳозир як қафо мегиремш, тамошо кунем бародаро. сурати мана напарту. Мала ака. Тамошо кунед салон шумо бародаро. лимузинро бисёри бародаро хоҳиш кардан. Нарша чанд гуфти рака? 180,000 мега бо муомилаам дора. Номро якара мемонам, ҳамин пеш занг бизанед. қайтон муомилаи хубам мекунад. Номрош 908 82 11 11. Лимузинои солиш бародаро.
Mercedes C-чка бародаро хуб якта ҳолати хубаш тамошо кунед. 99 сол объеми 2.4 хати сасяни хуб чӯз як салоншо мегирам тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешаванд номерои акам ҳаст. Чуқуло ҳамаш наван. Автомат коробкаш автомат печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. چند گفته؟ این 75,000 میگه 75 نقش 75,000 میگه با موبیلا هم داره ابیم 2.4 خطیه برادرو نوره اکرم اونم زن قطعون موبیلا خواه میکنه ولاتش خوبه номерои ака 987 88 88 80 состояние хуб шад. ҳуҷҷат тайинровкашам ҳаста яксола. газ бензини ака ё бензини холи? бензини холи ай. سرسنی خوبی خوب شد 75 تا بخواه آخرش 75 تویوتا کمری بردارو سرسنی خوبی خوبش تماشا کنین 2012 سال ابیامی 2.5 قطعی بنزین خولی اکا بنزین خولی روز یک سالون شما میگیرم تماشا کنین 14 گفتم دارو الکتروپاکتن اباگریف دورا مولتیرول هست автомат печка кондиционер ҳамаш кор мекунад лукам дора чухулошам наван хай касоида ки маъқул мешаванд номерои ака ҳастай зан мизанем қайтон муомилаи хубам мекунад дашави кака ай қафон тамошо кунем бародаро Amerika. Eskay Amerikay sasiyani خوبی خوبش нақша чанд гуфти рака 150,000 бой таин муомила дора номеро тамегӯ ака 93 183 4 та 8 4 та 7 балоношам навай кари уҷа тайинровка надорам ҳамаш яксола Mercedes бародаро бисёри бародаро хоҳиш кардибуданд хобиданд ки ҳамин Mercedes-ҳо гуфтаги шумо тамошо кунед 95 солаи састияни хуби хубаш 4 та балон нав рӯзи як салон шама мегирем тамошо кунед касоида ки маъқул мешаванд номерои ака ҳаст коробкаш автоматай тамоми наврутош кор мекунад чуқуло ҳамаш нав японка
чанд бухтуман дестем бародаро. Объёми 17 ё? Объёми 17 қатӣ. Нарша чанд гуфти рака? Нарша 90,000 мега бо муомилаам дора. Номро та мегӯ ака. Биё вагаша то чи начни. На дискои пачкаи қоидавиам ҳаст. Номро табгӯ ака. 985 43 71 70. хуб ман номро акара меонам занг бизанем касоида ки маъқул шид сасияни хуби хуб шуда бародаро. ҳуҷҷат таъмировка дора ака? ҳуҷҷат таъмировка ҳамаш ҳаст, 10 моҳи дига дора.